Ассалому алайкум дӯстони муҳтарам ва муҳоҷирон. Имрӯз мо ба шумо курсро пешниҳод менамоем. Имрӯза интиқоли маблағ хушбахтона гӯем ё бадбахтона доллар паст шуд 980 сомонӣ. Агар шумо перевод кунед, агар ба шумо перевод кунам 1100 сомонӣ. Рубли русӣ назар ба рӯзҳои дигар баландтар шудааст 172 сомону 50 дирам. Агар ба шумо код биёяд ё дар карта, агар шумо ба Россия фиристонед 176 сомониро ташкил мекунад. Мубодилаи нақдина, яъне ки маблағҳое ки нақдӣ ҳастанд, онҳоро метавонед шумо агар доллар дошта бошед, ба шумо 990 сомонӣ майда мекунанд доллари шуморо. Агар шумо ки гӯед мо харем, агар ба шумо 1100 сомонӣ мефурӯшад банк. Рубл нақдина дошта бошед 163 сомонӣ. Агар ки шумо харидорӣ намоед 173 сомониро ташкил мекунад. Аз ҳамин лиҳоз аз ҳама шумо хоҳиш мекунем зери навор лайк гузоред. Мо ҳама рӯза шуморо аз дохили банк маълумотҳоро пешниҳод менамоем. Ташаккур ба диққататон.